коргарон лаҳзае аз кор осуда шуданд, яъне монда шуданд ва хостанд ки истироҳат кунанд. Аммо худатон шоҳид ҳастед ки баъдан чӣ шуд. Ба ҳар ҳол хушбахтона касе зарар надид. саҳнаи навбатӣ бошад барои ҷавонписарон аст. Ин саҳнаро бинед ва фирефтаи зебогии духтарон нашавед. одатан аксарияти ҷавонон вақте духтарро мебинад фикр мекунад ки ӯ дар ҳақиқат мисли фаришта зебост. Аммо баъди тамошои ин саҳна шояд онҳо фаҳманд ки чеҳраи ҳақиқии ҳар духтаре дар паси он маводҳои ороишист. ин ронандаи асабӣ хост мошини боркашро таъқиб карда аз ӯ қасдашро гирад, аммо ин кораш бар зарари худи ӯ тамом шуд. дӯстони азиз, хабари беҳтарин ба шумо дорем, махсусан барои шахсоне ки орзуи ба амрико рафтан доранд. чӣ гунае ки медонед, ҳозир пур кардани анкетаҳои грин карта барои амрико рафтан оғоз шуд ва акнун шумо имконият доред ки ба амрико сафар кунед. аммо барои пур кардани анкета шахсони мефаҳмидагӣ, яъне мутахассис дар кор аст ва мо ба шумо як бародари худро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунад ва таҷрибаи хеле калон дорад. ин бародари мо анкетаҳои шуморо бо нархи дастрас ва арзон пур мекунанд ва ҳамаи маълумотҳои даркориро пешкаши шумо мекунанд. ин бародарро ман шахсан худам мешиносам ва барои ҳамин бо дили пур ба шумо тавсия дода метавонам. худи ҳозир ба номерҳое ки дар рӯи экран дида истодаед муроҷиат кунед ва агар аз номи канали Некатоп гап занед, боз шуморо тахфифи иловагӣ интизор аст. дӯстони азиз, шитобед, чунки вақт барои пур кардани анкета хело кам мондааст. зиндагӣ пур аз пастию баландиҳост. бо ин ҳол барои ҳар як кас лозим аст ки чунин як шарики зиндагие дошта бошад. бубинед ки ин маймун чӣ қадар моҳирона дуздӣ мекунад. ҳатман ӯ дар ин кор таҷрибаи зиёде дорад. бо вуҷуди пешрафти рӯзафзуни техника ва технология, бо вуҷуди сохта шудани таҷҳизоти гуногуни технологӣ, ҳанӯз ҳам инсон ба пуррагӣ аз қувваи табиат бениёз нашудааст. ин шиновар ки дар зери дарё буд, бо моҳие рӯбарӯ шуд ки меҳрубонона ба наздаш омад. бинед ки моҳӣ худро дар оғӯши шиновар чӣ хуб ҳис мекунад. маълум мешавад ки ин ронанда қоидаҳои ҳаракати махсуси худро доштааст. бинед ки чӣ гуна бетартибӣ ва аҷиб ҳаракате мекунад. ҳатман ронандаи ин мошини навбатӣ бошад ҷавон аст, зеро одатан ҷавонон ба чунин корҳо даст мезананд, ҳатто агар бемаъно ва хориҷ аз ақл ҳам бошад. ин мард бошад ба чашмони тимсоҳ айнаки офтобӣ гузошт. ин саҳна аз Google Maps мебошад ва ба мо нишон медиҳад ки чӣ гуна соҳилҳои Дубай дар тӯли чанд сол тағйир ёфтаанд. маълум мешавад ки ин гурба хеле беқарор ва шух аст. лозим аст ки ӯро бештар тарбия кунанд. бинед ки чӣ гуна ба соҳибаш зарар овард. ин мошин дар ҷое дармондааст ки барои берун бароварданаш қувваи бузурге лозим буд. барои ҳамин аз рафиқони фил кӯмак хост. офарин қаҳрамонон. офарин ба маҳорат ва шуҷоати ин ҷавон. бинед ки чӣ гуна дар ҳаво ҳаракатҳои моҳиронае мекунад. ба хотири ӯ як лайк мегузорем ва навора идома медиҳем. ин гумонбар аз ҳама тараф тавассути полис иҳота шуда надонист ки дигар ба куҷо гурезад. ба ҳамин хотир ба хулосае омад ки дар байни роҳ истад. ба фикри шумо ин ҷонвар аз дохили зарф чӣ гирифтан мехост? шояд дунболи хӯрок буд? шумо чӣ фикр доред? дар комментария нависед. душмани хурд аст, вале балои бузург. оташро агар хурд шуморида хомӯш накунем, ҳама ҷоро месӯзонад, мисли ин сангпушт. ин кӯҳнавард хеле ҷасуру нотарс мебошад, аммо кори ӯ хеле хатарнок аст ва ба касе аз шумо тавсия дода намешавад.